Атори Забон алейкат барсалом. Суроб алейкат барсалом. Муҳаммад алейкат барсалом. Ҳама каса хубен? Саломатиҳо хуб? алейкум барсалом ба яку яки шумо. ҳама каса хуб? Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Зинда бошед. ба ҳама салом, ба ҳама салом. Не, алҳамдулиллоҳ. Худоро шукр, айзиқи худо нигаҳ дорад. алейкум барсалом. ба шумо муборак бошад. ва алейкум. шумо ҳам зинда бошед. ҳама каса хуб, саломатиҳо хуб, зиндагиҳо хуб. алҳамдулиллоҳ ҳама хуб. мақсад эфир карданам комментарияҳои филми ҷавобамро деҳа дидам. мегӯяд давоми филм кай мебурад. дар ҳамон охири ҳамон нависем поёни филм. яъне ба ҳамин се қисмат ба анҷом расидагӣ буд. ба ин хотир гуфтам ки баъзан нафарҳое ки шояд ҳамин эфири мана тамошо мекунем ҳамон филмак ба интимом расида буд. лекин иншоаллоҳ паго як ду қисмати дигар, як филми дигар дорем, пешниҳоди шумо месозем бо номи фиреби бонувон. иншоаллоҳ агар худо насиб карда бошад. саломат бошед. некрӯз чӣ хеле охирша расво кардем? куфамон деҳотира куфамон. зинда боши саид. кадом кино? салом. иншоаллоҳ қурбонали, иншоаллоҳ. шумо ҳам нависед, ягон қиссаҳои ҷолиб дошта бошед, қиссаҳои хуб дошта бошед, нависед, то ки мо ҳам чизе созем. номераи ватсап дорам Амин Али 960 46 45 номерое ки ватсап кор мекунад. шумо дар ватсап нависед, ман ҷавоб метиҳам ҳатман ба шумо. ватсап дар дасти худ ман худам ҷавоб метиҳам. зинда бошед. зинда бошед. алейкум ассалом. салом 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 салом. фарух саволдор. исмоил гӯш мекунам, саволата пешниҳод кун. ҳоло ман фурсате дорам ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. ва алейкум барсалом жанна. алейкум барсалом рамиз. намедонам ки гуфта ҳаром аст. ин бакун ба худу қасам ман дар ин масъала маълумот надорам. иншоаллоҳ дуюм сезон агар ки буҷет мошавад мекунем. алҳамдулиллоҳ. охираш ҳамон хеле ҷанбаст шуд, оиладор шудем, фарзанддор шудем, табрикмо накардӣ. охи некрӯз чӣ кор кунем? зинда бошем. зинда бошед. саломат бошед. ман намедонам, ман ҳаромия дар чӣ мебинам. фаберлик реклама накунед. мо агар ҳамоя реклама накунем, шояд манбаи даромади мо ки барои сабт кардани филмҳо ҳастай, ин ошкоро ҳастай, ба анҷом расад. дуюм ин ки нисбат ба оне ки масалан мардум ба як кори фаҳшу фосиқу расвогӣ даст мезананд, дар як кори хуб монам кор кунанд дар ҷошон, ман гумон мекунам ки кор кардан ягон бадӣ надорад. бизнес аст охир, фақат инсоф бошад. иншоаллоҳ файзоб, иншоаллоҳ сав беҳтарин кино. зинда бошед. кимчин газан.
акнун ҳаётам ама худам баҳо додан наметонам бародари азиз Исмоил, локи алҳамдулиллоҳ то ҳол ягон мушкилоти масалан байни падару модари оилавӣ надорем, худоро шукр. ҳар кас кори худша донад, қадри худша донад, ягон чиз зиёд будан наметавонад. 960 46 45 960 46 45 144 нафаре ки дар эфир ҳасте, хоҳиш мекунам як бор лайка пахш кунед, ҳеҷ намешавад. фирӯз аминов, ин ба ҳаёти шумо монанд будам филми модари золим. хайр ҳаста ҳози қиссаҳое ҳаста ки бо хубтар пинҳотон мекунам. агар ки донед ягон чизи хуб ҳатман нависед, чизи шумоам шояд сабт кунем. акай Фаруқ, як саволи шумо гӯш мекунам. Фирдавс, саволи шумо гӯш мекунам. акай Фаруқ, филми деҳоти чӣ шуд? ака даҳум ё не? ака илтимос ҷавоб диҳед. ака вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Помир 04 якум сезон буд шудагааст акаҷон. агар ки апаҷон бошед, акаҷон бошед, локин агар буҷет тамом шавад, дуюм сезон ҳатман дар нақша дорем. мо филми шумо интизор. саломат бошед, моам тарафдор. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. акаҷон, як чи киноҳои зур мекарде? гам нест акаҷон, як чи киноҳои зур мекарде? салому алайкум. алайкум, зинда бошед. кай мебурад филм мако? иншоалло пагоҳ як филм пешниҳод мекунем. салом бошед акаҷон. ҳамин хел киноҳои тарбияи бисёртар барорен акаҷон. иншоалло киноҳои деҳотӣ чӣ шуд ака? ҷавоби деҳотиро гуфтам. Фаррух, ҳамин фаберликда кор кардан ҳаром аст. чаро рекламаш мекунӣ? аз Аллоҳ тарс. Мустафо. хуб, бародари азиз Мустафо, факт, далел, исбот кун ки кори кардагӣ мо масалан ай худо битарсем. ман ҳама вақт алҳамдулиллоҳ ай худо метарсам. шояд худотарсие ки дар дили ман бошад, дар дили ту набошад Мустафо. оки ту исбот қатъи гап зан ки масалан дар куҷо ҳамин чиз омадагӣ ҳаста ки ҳаром аст. исбот кун. ҳамон як нафари дигар як силкароӣ кардан, агар гапҳои ӯ бефакт ҳастанд, ту факт қатъи биёр. фирӯз аминов. ба ҳамон хотир ин ҳама чизи шуморо натонистем. реклама мекунем киноро бирор. реклама мекунем киноро бирор. ака бениҳоят дар филм марди бо сабр карне. зинда бошед. зинда бошед. салому алайкум. салому алайкум. бахшиши зиёд бахшед. салому алайкум бародар азиз. дуои мо дар паноҳи худои меҳрубон бошед. бахшиш аз ҳисоби занг задан, эфир муаҷҷазир кардан, локин хай ҳеҷ гап надорад. худованд нигаҳбонтон бошад. мақсади ман фаҳмо бошад. Мустафо, куҷо шудӣ ту Мустафо? Кимчин? ассалому алайкум бародар. Кимчин? куҷо шуд саволат Кимчин? ака саволи мо чӣ шуд? чӣ савол додӣ Кимчин? куҷо да ин саволи ҳама қадар навиштагим ки намедонам. алайкум барсалом. не модари асосӣ нест филми деҳотӣ. актриса будан, худо раҳмат кунад, гузаштанд филм. гам нест акай Тоҷиддин Новрафоат. Тоҷиддин Новрафоат, салом. зинда бошед. хуб, хулоса мақсад мо ҳамин буд. саволтан нагуфтам Кимчин? зинда бошед. Бадахшон, зинда бошед. зинда бошед. зинда бошед. хуб, худованд нигаҳбон бошад барое ки боз дастивият мебирем. иншоалло дорем. алҳамдулиллоҳ Кимчин, 3 фарзанд дорам. шукронаи худованд. алҳамдулиллоҳ 3 фарзанд дорам. Насимҷон Ёров, чӣ хоҳиш карда будем? ку як бор дигар гап занем?
мустафо куҷо шудӣ? ман мехӯта нигоҳ дорам чӣ ҷавоб навишта бошӣ. иншоалло буҷет мушава сиёнка мекунем Бадахшон. зинда бошӣ Сиёвуш, зинда бошӣ. омин омин. ҳамин эфира ба ҳамон хотир кардам акай меҳрубон ки ҳамон 4 қисмат дошт. Сафархон Хувайҷализода дорем. барои чӣ хонавайрон карда? Ин масъалаи мо нест. Қатъи ҳамон нафар шумо мефора кор кунед, нафора кор накунед. Охи мирза неҳрути якум сезон буд шуд. Акнун инҷа шумо мана баъзан нафара нагӯ ки масалан бифора ҳурматат кунам, нафора ҳурматат накунам. Ин ай ту вобастагӣ дорад. мехоҳӣ ҳурмат мекун, бисёр хуб. дашно мекунӣ, иш кори ту. эҳтиром мекунӣ, ин хоҳиши ту. лекин мо ба ҳеҷ кас кор надорем. ба ҳеҷ кас кор надорем. ё ҳамаш ҳаромхӯрам. хайр. омин. не Кимчин, айросӣ модарам нестай. наёфтам ёров, наёфтам чизи худата. саломат бошед. худованд нигабонтун бошад. ман ҳамин шуморо дӯст медорам, қадр мекунам. лекин як қисса пеш аз итминони эфир гап мезанам. як дорои мара насиҳат карда буданд ки ҳамин чиза фаромӯш накун. як нафари дорои як оши серравғану сергӯшт мекунанд, мардума фарёд мекунад, мегӯянд дидӣ ҳамин дороам гуфта худша нишон дод. ин гапа мефаҳмад, камравғану камгӯшташ мекунад, фарёд мекунад, мегӯ мемрӣ ҳамин як чизе худованд ҳамин қадодай наметавонӣ ки ҳамина серравғану сергӯш кунӣ. ин гапа мефаҳмад, тамоман намекунӣ, мегӯянд ки инуа ба худат он дунё мебарӣ дороита. ба ин хотир мо чӣ коре накунем, баъзан нафарҳо хатогӣ моро меёбанд. аз рӯи сидқу сафо бошад сипос. лекин агар ки ҳамту просто ба хотири паст задани шаъни як кас, обрӯи як кас бошад, қобили қабул нест. лекин мо низ дар зиндагӣ ҳаракате накардаем ки барои паст задани як кас, обрӯи як каса рехтан ҳаракат карда бошем. мирсаид Аброров, ҳазор раҳмат. Кимчин ҷавоб додам. зинда бошӣ. манзура мебахшед. Чӣ савол додин? Як бори дигар пешниҳод кунед. чаро ҷои саволи одамҳоро намегардонӣ акаҷон? Чӣ савол астай охир? Чӣ савол? Хуб гӯш кардесам. Чӣ савол астай? манзура як бори дигар пешниҳод кунед. бахшиш зиёд дар дохили ин ҳамон чанд кас занг зад, дигар наёфтам. ассалому алайкум. мемоишам аз он хуб мешавад ки аз рекламаи фоилӣ даст мекашед. бо эҳтиром бош. зинда бошӣ Самадов Фазлиддин. зинда бошӣ. мен як гапа боз такрор мекунам ки ҳамин сабтҳои чизои мо дастгирии ҳамоёқатӣ ҳастай. ҳоло ягон чиза диде ки бепул ҳамин хел бе ҳеҷ ягон кор кард, ба худо бар зарар кор кардесем ба хотири болидаҳолии шумо. ака дар бораи курнамак як ин дар ғарибӣ
дастгириш кардем, ӯро соҳиби пул шуд. Дигар аз пас ҳамон кор мекунад ва хиёнат кард мода акаҷон. Иншоаллоҳ насиб. Бояд ҳам меҳрубон бошем. Ин ҷойи гуноҳ аст. Меҳрубон, зинда бошед меҳрубон. 42 намешавад, 42 гуфтам, дуюм сезон мешавад. саломат бошед. гап нест беда, зинда бошед. Зинда бошед. хуб, бародарони азизи ман, худованд нигаҳбонтон бошад. толеи хуш, рӯзгори хуш, зиндагии хуб, пеш аз ҳама тани солим, муҳаббати ҳамдигар, қабули рӯзаи намози мо. Салом акаҷон. алайкум барсалом, алайкум барсалом, алайкум барсалом. Ба ҳама салом додагиҳо алайкум барсалом. моҳи шарифи рамазон, рӯзаи намозамон қабул гардад. Салом аз ғарибо акаҷон. муборак, моҳи муборак. мусулмонони рӯи дунё муборак. мо мухлиси шумо. ҳамин саволат буд. зинда бошед. акай Фаруқ Барочи филми деҳотӣ намебарад. гуфтам ба он хотире ки ӯ якум сезон буд шуд, дуюм сезонаш агар буҷет шавад сабт мекунем. омин, омин. худованд нигаҳбони шумо бошад. мехоҳем хайру хуш кунем, мебинем 5-7 смс мебиёд. зинда бошам бачаҳои Файзобод. саломат бошед Самадов. боло чӣ навиште меҳрубон, болора бихонам. ман дохили чӣ чизи тура ин менафта хонда наметавонам. ноябр. ина нигоҳ кун, ҳамин хеле смсо омадаги ин зиёд ман наметавонам ҳамиера ҷавоб гуфтам. Ба он хотир чизе навишта бошед, маъзарати зиёд. камаша мондам ки бибинед. худованд нигаҳбонтон бошад. бародарони азиз, як одамам нигоҳ доштам омад. боз дар иртибот мешавем. пано ба худо.